خانه برام میشود راهها کشوده کشیدن. البته بیا برادری عزیز سوربان تو همین معلومات ها رو از کجا دسترس میکنی؟ اگر ایراسیا تاجیکستان را 14 روزه карантин میکنن یا اینکه نه؟ محمد نویسته شعر اینر نه که نشد خدمت بهترین گپ زدی، خدمت زیباگی مردک است. شرکتی دارووری صاف سودا برای زیاد کردن موی سر و یا برای قفز کردن ریش خود یا برای بلند کردن قد یا زیاد کردن وزن خود به شما کمک میکند. رقم ها در روی اکران دستفکه به همه شهرهای روسیه و بیرون از روسیه کرده می شود. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. пеш аз барномаро шурӯъ кардан як бори дигар ба ҳамаи тамошобинон, ба ҳамаи обуначиён раҳмати хидмат расонданем, чунки мо аллакай ба 100 000 обуначӣ расидем. ҳамаш бо муносибату бо дастгирии шумо ва раҳмат ки ҳар як нафаре ба мо смс навис табрик кард барои 100 000 нафар шиданмон. ҳазор раҳмати хидмат мерасонам. агарам дастгирӣ кардан гирен иншааллоҳ ба 100 000 ам мо мерасем. ва имрӯз мо як хабари нав пешкаши шумо мегардонем ва баъдан ба саволҳое ки ба мо пешкаш карданд ҷавоб мегардонем. бо қарори нави раиси ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон 4 август, яъне дар бораи баланд бардоштани музди маош дар ҷумҳурии тоҷикистон. аз моҳи сентябр музди маош дар ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳама ҷиҳат 15% зиёд карда мешавад, чӣ дар нафақагиро, чӣ дар музди маоши коргарои давлат, прокуратура, суд, вазорати маориф, муаллим, духтурон, умуман дар ҳама соҳаҳо музди маош ба 15% зиёд карда мешавад бо қарори раиси ҷумҳурии тоҷикистон. ва инак мегзарем ба қисми саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагиянд. эмомиддин нависай: ассалому алайкум бародаро, хоҳаро, апаҳо. охи ин одам сорбон на раиси аэропортай, на лётчикай, на президенти Россияй. 100 бор меган намедонам, аллоҳ медонад. боз меге чувакай барои ҳуй нашид. ҷаноби Путин ришад мекунад, на Юрист Тиҷей. ҷаноби мо дархост кардааст. Россия ҳоло фикр дорад, ё ҳа ё не, аллоҳ медонад кай. дуруст қайд карда бародари азиз. ҳалимова навистай: сухани хуб гуфтӣ ба касоне ки аз хизмати ватан саркашӣ мекунанд. ду фарзанди ман худашон добровольно ба хизмат рафтанд. якеаш дар шаҳри Туз, границаи Афғонистон, Тоҷикистон хизматашро тамом карда омад. якаш ҳоло дар хизмат соли оянда меояд. моҳи май ба ҳама писарбачаҳое ки сиҳат саломатам бояд ба хизмат раванд. ақлашон, саломатияшон ба қадри падару модар, ба қадри ватан мерасидагӣ шуда меоянд, на ин ки гарданғавсӣ бетарбия мешаванд. улуғбек 84 нависай: салом сорбон, чанд бор менависам ҷавоб наметӣ. хона бирам мешава роҳҳо кушода кишидан. албатта биё бародари азиз. саторова нависай: агар дар хизмат бачаҳоро назананд, маиб накунанд, дуруст хӯрок диҳанд, ҳеҷ кас саркашӣ намекунад хизмат. шоҳ тивей нависай: акаҷон амира ҷавоб тен, ма дим курс будам, хориҷ кардам, барое ки возможност набуд. хонум, Россия омадам, ина бояд Тоҷикистон брам вастанавид кунам, намешава рафта, чӣ кор кунам ака? дар ҳолате ки ту академически нокарда хориҷ шудагӣ ва баъдан боз ба муҳоҷират рафтагӣ, дар ин ҳолат вастанавид карда намешава. дар ҳолате ки агар академически кардагӣ ва рафтагӣ бошӣ, дар ин ҳолат имконият ҳастай. роҳи наҷот навистай: сорбон, ту ҳамин маълумотҳоро аз куҷо дастрас мекунӣ? маълумотҳоро бародари азиз бештар ма кодексҳоро мехонам, китобҳои ҳуқуқиро мехонам ва маълумотҳо берун аз кишвари худмона аз шабакаҳои иҷтимоӣ ана ҳамун давлатҳо мехонам. яъне ки ҳар як давлат ба худаш дар интернет як сайт дора бигем. мисол мегирем шабакаи информатсионии Федератсияи Россия tas.ru ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон МИД бо ҳастай Азия плюс, Спутник, ана ҳамин шабакаҳоро мо мақсад ахборотоша мехонем берун аз кишвар, чӣ мақсад навгониҳое шида боша ба шумо пешкаш мекунем. ва оиди савол ҷавоб бародаро, ма китобҳои ҳуқуқи ҳами кодексҳоро мехонам ва ба саволҳое ки то ҳадди имкон ҷавоб дода метавонам ҷавобшон мегардонам. наҷибуллоҳ ҳасанов: акаҷон бисёри гапҳо дурӯғай, мегӯян раҳ ҳуй мешава, нашид ку. ма дар ягон видеом нагуфтам бародар ки раҳ фалон рӯз кушода мешава. фахриддин навистай: ака салом, чӣ ба дар саволи ма ҷавоб наметӣ? ҳамин дар хизмат бошӣ, метавонӣ биёи права бигирӣ? хизмати ма 10 моҳ шида, ка ҷавоб тен илтимос. вақте ки дар хизмати ватан модар ҳастӣ, наметавонӣ як варианти дигар ҳастай ки вақте агар добровольно хизмат кардан мефорад, хизмат рафтанӣ мешай, дар ин ҳолат ту аз давлат талаб мекунӣ ҳар чизе ки мақсад имконият ба ту фароҳам оварда метавонад. аз ҷумла ҳуҷҷати ронандагӣ. пеш аз хизмат рафтанат метавонӣ ҳуҷҷати ронандагӣ талаб кунӣ.
сироҷиддин боев нависа якай сорбон омада азору диюм ман дар ғарибиям повиска омадаем мегӯям патента сурат гирифта роӣ кун ман омадам даҳуми мард успед накардам модарма пул гуфтиян ҳақ доранд ё ин ки не бародари азиз албатта ки ҳақ надоранд аллакай дар иҷаи ғайриқонуниам кормандои военкомат суистифода аз мансаб кардистиянд. аҳмад тиҷей нависад салому алайкум додар сорбон як саволи муҳим ҷавоб диҳед ман дар Россия ҳастам праваҳои ман кӯҳнае бе ман намешавад алиш карда пластикӣ карда ман дар Россия ҳастам пешакӣ раҳмат ҷавоб диҳед дар ҳолате ки агар шумо ба посольствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия муроҷиат мекунед ва дархости шуморо қабул кунанд мешавад ва агар ки қабул накунанд намешавад. 0707 дар бораи моддаи 247 қисми 4 савол додай бародари азиз вақте ки ҳамин моддара менависен савол метиҳен дар поёнаш бинависен ки моддаи куҷора дар назар дорен оё аз ҷумҳурии Тоҷикистона ё ки аз Федератсияи Россияра. рамазон нависад салому алайкум сорбон бародар агар ай Россия Тоҷикистонро 14 рӯза карантин мекунанд ё ин ки не ҷавобро интизор ҳастем иншааллоҳ раҳмат пешакӣ. дар ҳолате ки агар шумо аз тест мегзарен ҳамун беморӣ дар организми шумо муайян нашавад шумо ба карантин гирифтор намешавен ва равона карда намешавен. абдураҳмон 96 нависад гапгапае ки дар Тоҷикистон аз Россия тафтиш омадагӣ бидай ҳамин тафтишҳо гузара иншааллоҳ боварӣ дорем ки раҳо ҳуй мешавад ва морам мерем ба ҷои кормон. худованд розӣ боша ҳуй мешавад бародаро ҳамаш ба хоси худо. муҳаммад нависад шери нар не ки нашод хизмат беҳтарин гап зади хизмат зебогии мардак аст. абдул нависад дуюм борае ки савол метиҳам ҷавоб наметиҳӣ 27 пир кунӣ ё 28 пир кунӣ хизмат намебарам пешакӣ раҳмат дар ҳолате ки ба 27 солагӣ қадам монден аллакай хизмати ҳарбӣ озод карда мешавем. ҳалимов нависад салому алайкум ака як савол дорам дар соли моҳ 17 август заошни сар мешавад мо дар Россия имраҳо маҳкамаи моро хориҷ мекунанд имсол 4 курс мехонем бо сабаби ана ҳамин беморӣ хориҷ намешавем бародари азиз. меҳроҷиддӣ нависад шербача 200 бор шид менависем ҷавоб нест оё аз 11 август кушода мешавад ё ин ки не худованд розӣ бошад кушода мешавад ба хоси худо на ман медонам на ягон каси дигар. ахмед нависад ассалому алайкум сози ака аллоҳ нигаҳбонот шавад дар бораи ҳамин права ягон маълумот медодӣ одамое ки ном ва фамилия иваз мекунанд праваҳои ҳавоё чӣ мешавад ному фамилия дар ҳолате ки иваз мекунед ҳамаи ҳуҷҷатотона бояд ҳатмие ки иваз кунед. мирон мунавваров нависад барҳаф пуштат раҳмат братишкаҷон як сомони меёфтагид миллион сомон шавад ту беҳтарин блогерӣ ҳазор раҳмат бародари азиз. собир ғаюров нависад акай сорбон чӣ ба мора занг намезананд ай посольства мо номнавис кардагием ҳа ба навбат занг мезананд ҳамун навбаттон кае ки расид иншааллоҳ зангтон мезананд. қиёмиддин солиев нависад салому алайкум акай сорбон аллоҳ аз шумо розӣ бошад худованд нигаҳбонатон бошад идҳо муборак шавад иншааллоҳ рӯзҳои наздик раҳо ҳам ҳуй мешавад мо бар ватан бармегардем фақат бояд сабр кунем ту хеле инсони хуб ҳастӣ бар мардум кӯмак мекунӣ иншааллоҳ худо розӣ боша бармегардем ба хоси худованд ва ҳазор раҳмати калон шахсое ки ҳамин гуна моро дуруст дарк мекунанд моро дастгирӣ мекунанд моро ай назар гузаронда будем чунки дар ютуби тоҷикӣ ана ҳамин гуна канал набуд яъне юридический канал набуд консултатсияи бесплатна бигем дар мардум набуд ва мо ба ҳамин хотир ҳамин роҳа пеша гирифтему видеоҳо мекунем қонунҳо мекунем хабарҳоро ба мардум мерасонем ҳазор раҳмат якояки одамое ки моро дастгирӣ мекунанд. 0420 нависад акай сорбон як гапа такрор ба такрор нагӯ ҳар як видеода бародари азиз ҳар як видеомда ма саволоеро ҷавоб метиҳам бо ҳамун саволоро ба ма савол метиҳам ба ҳамин хотир ма бисёртар мегӯям ки саволои такрорӣ натиҳем ва агар ба саволошон ки ҷавоб натиҳем меранҷанд хафа мешаванд ба ҳамин хотир саволоро маҷбур мешавем ки боз такрорӣ ҷавоб додан бигирем. урозов нависад акай сорбон ма омадам ватан билет 33 000 ай ҳама тинҷай гармай ҳаво. тамошобинони азиз барномаро ба охир мерасонем дар канали юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем ва саволои худона дар инстаграми ма подписатсия карда равон кунед худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.